алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ҳама каса хуш омадед. Одамое ки зани рамазон нестен, ягон любовницаш нестен, шапидагитон нестед, дар комментария омада ман ақурат накунед. Манам язнатон нестам, барое ки ман ин рамазон ягон ақурат накардам, ранги рамазон тӯҳмат накардам. Фактати гал задастам. Рамазон ман нами тида лично номерота айбола экранат гирифтам, наистику керхезонак мефурӯшум, таблетка бихарен, короче ман ҳамҷо номерта гирифтам, занг задам ки эй одам, ти як петуха монди, у петух ба даҳанаш гуфтеса ки ман як духтари қуронхон гирифтам, намозхон гирифтам, панҷвақта ман вақти корда будам, у духтар короче мерава қисмета ва ҳар хел гапо дар ҳаққи духтари мусалмон буд. Мати петух да занг задам, илтимосат кардам, гуфтам рамазон намони хеле видеора накун. Ти гуфтам як беақли фосиқи рамазон, фаҳмидӣ? Ман тира илтимос кардам ки хеле видео намон, ти ҳам миллата пас мезани, ҳам дини ислома. У одаме ки ти монди видеоша руша маҳкам карда, не хелуш наметоф. А як сурати як духтари тоҷика монди ки нами духтара короче шуша парта гирехта рафта, духтари исломия, духтари намозхона. Барои ҳамиқа ози видео кардаси ки била канали ман ажал ба задан, канали тира ҳар коре ки дар рӯи замин мешава, любой кор аз ҷониби Аллоҳ мешава. Ти ира нагуфтаси леки, фаҳмидӣ? Хит кардин короче бо ошибката. Худованд айболо задастата, бо намеги ки нест, задагӣ нест. Барои ҳамиқа вақте ки видео мекунӣ, миллати тоҷика, дини ислома прикол накунӣ. Оли як хел одамое ки айдин хабар надоранд, хиёл мекунанд ки пиздас ин мулла и ксерокопия садои омада и рамазонто. Барои ҳамиқа ғарибо Аллоҳи меҳрубон шуморо нигаҳбон боша. Ман бо дар видео ози мегӯям ки номерои ман 8910 88 88 676 8910 488 676. дар комментария бля номерота навис гуфта бои ман мекунед, ман номерома мемонам, хуя онта занг намезанед, барои кун надорем. Медонед ки на якат прафа. Барои ҳамиқа ғариборо Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боша. Агар ягон кампир дар любой точкаи рӯи замин ба хона баргаштан боша, сум надора, имконият надора, дар ман алоқа биред, иншоалло ман билетша мегирам. Лекин ранги як хел блогеро ай 70 ҷош сиёмка намекунам. И сири ману сири ҳамун модар мешавад ки мисол мо мегирем хонашро мекунем. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошатон.